Салом, дӯстони азиз. Ин рӯзи хубу хуш дар канори як бонуи зебо, дар як манзараи бисёр ҳам хуш ва канори дарё. Имрӯз меҳмони барномаи Чақ Чақ Шоу ҳастанд, дӯстони азиз, бонуи зебо, ҳунарманди эстрадаи тоҷик Гуласал Пулотова. Ҳамин як чиз барои ман бисёр ҳам шавқовар метобад: номи шумо аз куҷо пайдо шуд, Гуласал? Номи ман дар фасли баҳор таваллуд шудагӣ ҳастам. Падари ман се номро интихоб кардагӣ ҳастам: Гулрухсор, Гулрухсор, Гулбаҳор, Гуласал. Баъд Гулрухсор дар хештаборои мо дорад, Гулбаҳор ин қадар маъқул наомадагӣ ҳастанд, намедонам барои чӣ. Баъд барои модарам Гуласал интихоб кардагӣ ҳастам, барои ҳамин. Падаратон фолбин буд? Худо нигоҳ дорад, чиба, падари ман ҳофиз Аз буданд. куҷо медонист, ки шумо мисли гул зебо ва мисли асал ширин мешавед аст? Модарам зани зебо буданд, худошон овози хуб доштанд. Албатта, ҳар як фарзанд ба модараш мерад, ба падараш мерад, монанд мешавад. Занбур аз гул шаҳд мегирад ва асал ҳосил мекунад. Ва акнун ин бонуи зебо ҳам мисли гул зебову мисли асал, яъне ширинтоб аст, чеҳраи ширин дорад. Ғазал саро мастона, олам шавад девона, белаззати гуфторат дунёи дил вайрона. Ғазал саро мастона, олам шавад девона, белаззати гуфторат дунёи дил вайрона. Рости гап, ман ҳамин субҳ ҳамин сурудро гӯш кардам. Шумо чунон аламовар сароидаед, ки агар каме инсон ошиқ бошад ва ё ба ягон ғам гирифтор бошад, аз чашмонаш ашк ҷорӣ мешавад. Худи сухани ин суруд, худи оҳангаш, хоҳим нахоҳим, ба куҷоҳо мебарад хаёлотро. Надонам, хай, дар надоштам. Албатта, кайфияти ман хуш буд он вақт, лекин бисёр шеър ба ман маъқул буд, оҳанг барои ман туғрӣ омада буд. Барои ҳамин, ба фикрам, бисёр бо эҳсосоти баланд иҷро кардагӣ ҳастам. Бо намедонам, баҳои асосиро албатта шунаванда медиҳад. Ман ҳамчун як шунаванда баҳои 5 медиҳам, зеро тавонист маро субҳ, яъне ба эҳсосот водор созад. Матни ин суруд ба қалами кӣ тааллуқ дорад? Устод Озарахш, аз эҷодиёти Озарахш ҳастанд. Оҳанг Шавкатҷон Умаров, як додари ширини мо, бисёр оҳангсози беҳтарин ҳастанд. Чӣ боис шуд, ки Гуласал роҳи санъатро пеш гирифт? Духтари санъаткор ҳастам. Падари бузургворам ҳофиз буданд. Сад афсӯс, ки аз ҳаёт бисёр барвақт рафтагӣ ҳастанд. 34 сола будам, ман майда як будам. Мо дар оила писар надоштем. Бисёри кас мегуфтанд, ки номи Ғуломҷон дар ҳаёт намемонад, писар надорад, абадӣ намемонад, мегуфтанд. Ҳамин сухан барои ман сахт мерасид, дилгир мешудам аз ҳамин суханҳо. Баъд аз ҳамун хурдсолӣ ман орзу кардам, ки санъаткор мешаваму ҳар боре ки ба саҳна мебурам, ҳар боре ки ба мардум хизмат мекунам, вақте ки мана мебинанд, албатта духтари Ғуломҷон гуфта ба ёдаш меорад. Шуморо пас аз вафоти падар кӣ нигоҳубин кард? Албатта, модарҷонам азоб кашидан. Албатта, ин азобо ҳеҷ вақт аз хотирам фаромӯш намешавад. Шукри Худованд мекунам, ки камтара ки меҳнати маро Худованд файз дод ба мардум. Имрӯз чанд қадар мардум мешиносанд, эҳтиром мекунанд, мухлисӣ мекунанд. Ин, албатта, мумкин азобҳои модарам, ба фикрам, ҷавобаш аст. Ҷон модарам, ҷон модарам, ман бар ту имон оварам. Эй кош бошӣ ҳар куҷо, умри саломат бар сарам. Хоҳам, ки дар оғӯши ту бори Дигар кӯдак шавам, бори дигар бо таби хуш бар хоби тифлиям равам. Аҳсан. Саломат бошед. Дар кӯдакӣ боре дуздӣ кардаед? Аз хурдсолӣ гуфтед, як чизро нақл кардан мехостам. Ба фикрам, ман як 4сола ё 5сола будагӣ, дар ҳамон соло дуздӣ кардан дугонои ману. Баъд буромадан, вай меваи шафтолу буд, шафтолуи вай чӣ мегӯяд? Личак ё пашмак? Не, пашмак буд. Чӣ хел вай мехоронад. Ман куртача пӯшидагӣ будаму куртача бастан миёнама, баъд даруни ман ба андохтан, берун баромада дугони ман. Ҳамдасти дуздон. Ҳама ҷои ман хориҷ шуда истодааст. Ман наметавонам гуфта, гиря каросиям. Баъд соҳибаш омад, ғизон мӯя гурехтем. Ман дуздагӣ нест, ман хиёлам истаму гӯям, ки ман надуздидам, ин чиз чизи ман не, гуфта. Модаркалони ман мои метарсонданд, ки вақти нисфирӯзӣ хоб кардан дар кор набошад, аҷина мебиёд, гуфта. Ҳам қафомо нигоҳ кардем, ки вай соҳиби хона не, соҳиби мева нею, як намедонам, як махлуқ омадааст, ки ҳама безеб, ки вай ман ҳама тарсидам, ки рост хона рафтам, даромадам давида, забони ман аз тарсия гум шудагӣ. Чанд рӯз гум шуда? Ягон минут, ба фикрам, як 10 минут буд, ба фикрам. Гап зада наметавонам, овозам умуман намебурад. Баъд модаркалонам оби хунук задан, рӯмба задан, ки сахт тарсид, гуфта. Баъд фаҳмидем, ки як бача, як падараш, як маски, ҳамон замона маски, ба фикрам, Кинг-Конг буд, чӣ буд, ранги маймуно буд, ужас барин буд. Ҳамона тоифа кардагӣ будасу ҳаво гарм буд. Аз сабаби ҳаво гармиш вай бача либос пӯшидагӣ набудасу, фақат як шими кӯтоҳ пӯшидагӣ буд, маскаи гирифтагӣ буд бар рӯш. Барои ҳамин барои ман як чӣ гӯям, страшный намуд ин чиз, даҳшатнок намуд барои ман. Баъд падарам рафтанд ба хонаи ҳамон бача, баъд ҳамон маскаи гирифта оварданд, ки хонам бад хонамо. Бад духтарам мана гир, ҳичи не, натарс, бачам, натарсои ту гум шавад, гуфта, ман овардам. Ягон бор ягон ҷо ба аҷина нест, натарс. Баъд ирод гирифта буданд, ки барои модар калонаму барои модарам, ки падарам дигар ин гапа нагӯ. Чаро метарсонед Майла, кӯдакро? Натарсон, кӯдакро тарсондан ин хубӣ нест, гуфта. Анами воқеаҳо шудагӣ аст. Суруди «Бирав» барои кӣ сароида шудааст? Суруди «Бирав» барои ҳамсарам сароида шудааст. Рафта буд? Не, рафта набуд. Бо фикрам, бисёр оилаҳо мехе мешад. Дар байни шавҳарам гапамо гирифт, мерам. Болои Гуфта, барои чердак. ҳами ҳа, албатта, баъди 2 рӯз гашта мебиём. Намедонам барои чӣ, ба фикрам, дар ҳар як оила ҳам хел аст. Ҳама оила муноқиша дорад. Албатта, албатта, дорад. Ҳаёт Бепастиву баландӣ намешавад. Намешад. Бо ҳамин пастиҳошу баландиҳо ширин аст. Зебо аст, Албатта. Бале. Зебо аст. Аз ту ягон шикояте намекунам, пеши касе ҳикояте намекунам. Шумо пурсидед, каросия, «Бирав, бирав» гуфта хондам. Баъди 2 рӯз омадани шумо, албатта, аниқ аст, гуфта, шояд ин дафъа 2 рӯза нею, 2 соата шавад, гуфта. 2 соат. Барои ҳамин Пас аз ҳамин суруд ҳамиро гӯ. 2 минута шудаги ҳозир. 2 минута ҳозир. Ҳамон хел. Шавҳаратон бадрашк нест? Не, рашк мекунад бисёр, не, албатта. Агар бадрашк бошам, мумкин муфиза намешудам. Муфиза шудани ман дар аввал аз Худованди меҳрубон насибаи ман асту баъд меҳнати шавҳарам аст. Ман имрӯз ба ҳазур метавонам, ки ба шавҳарам такя кунам дар рӯи санъат, албатта, дар рӯи ҳаёт ҳам ҳамон кас ҳастанд, ман дар санъат ҳастам. Боре шудааст, ки ягон мухлисатон ошиқ ба шумо шуда бошад ва изҳори муҳаббат карда бошад? Албатта. Албатта, чанд нафар то ҳол мегӯянд, ки шумо оила доред, ман хиёл ман орзу мекунам, ки бо ҳамроҳ шумо оила барпо кунам, гуфта. Албатта, ман шӯхӣ қабул мекунам. Шояд зебогии шумо мафтун карда бошад онҳоро ва ё лаҳни ширини шумо. Не, ба фикрам, вақте ки ҳар як суруда мехонед, дарди мардум бошад, агар мардум сахт худаш ба наздик мегирад ҳофизро. Ба фикрам, ин сурудои ман сабаб. Шумо вақте ки консерт мегузаронед ва ё ягон ҷо ханда мекунед, зеботар мешавад. Инро ғайр аз ман ба шумо ягон каси дигар гуфтааст? Албатта, ҳусни зиёде ки мегӯяд. Дар хандаи шумост. Ин ҳам аз падарам мерос аст барои мо. Аз Иқболахон ҳарф мезанем. Иқболахон ба модараш тақлид мекунад, сурудҳои модарашро дӯст медорад? Ҳамин 8 соати дигар хоб равад, агар мондиги ҳама соат хонаба фақат ман, дискои ман, аяҷонам монед, аяҷонам монед. Фақат консертҳои мана, клипҳои мана тамошо мекунанд. Аллакай аз ёд медонанд сурудҳоя. 3 солау аллакай шеърош аз ёд, ҳатто ки рақсҳои раққосаҳоям аз ёд кардагӣ аст. Албатта, тақлид мекунад. Ҳар як духтар ба модараш тақлид мекунад. Ба фикрам, агар ман санъаткор нею, мумкин табиб бошамам, ба фикрам, ба ман тақлид мекард. Агар ки духтари шумо ҳамкасби шумо шавад, шумо иҷозат медиҳед? Вақт нишон медиҳад ҳамаша. Ба фикрам, истеъдодаш агар бисёр истеъдоди боло бошад, истеъдоди худодод бошад, мумкин монигӣ накунам. Агар ҳамчун ҳавасманд ба ин кор, ба сарояндагӣ ё барои санъаткор шудан даст занад, ба фикрам, монегӣ мекунам. Дӯстони азиз, дар дасти ман панҷ то варақча аст ва дар даруни ин варақчаҳо яктогӣ супориш шудааст ва намедонам, ин супоришҳоро пас аз хонданаш иҷро мекунанд, албатта дар ҷои нишасташон, вале намедонам, ман ҳам рости аҳамият надодам. Якеашро интихоб мекунам. Хонед, чӣ нависта шудааст? Суруди «Ту аҷаб хушрӯӣ» Шабнами Сурайёро бо тақлид ва мимикаҳояш иҷро кунед, навистед. Суруди «Ту аҷаб хушрӯи» Шабнами Сурайёро бо тақлид ба мимикаҳояш иҷро кунед. Яъне мимика гуфта чашму дасту лабу ҳаракатҳои болои. Меравем. Шумо омода ҳастед? Аз уҳдааш мебароед? Не, ба фикрам, аз мимикаош тайёр нестам, барои мимикаош. Вале чунки Шабнамҷон нотакрор аст барои мимика кардани. Бисёр хушрӯ кор мекунанд камера қати. Ҳаракат мекунам, сурудро камтар иҷро кунам. Рафтем. Ту аҷаб хушрӯӣ, ту камон абрӯӣ, ошиқи зебои ман, ту киро меҷӯӣ? Ту аҷаб хушрӯӣ, ту камон абрӯӣ, ошиқи зебои ман, ту киро меҷӯӣ? Ошиқи зебои ман, ту киро меҷӯӣ? Шабнам ба ақидаи шумо чӣ гуна одам аст? Шабнамҷон беҳтарин инсон аст. Мехоҳед бо Шабнами Сурайё дуэт бисароед? Албатта, чаро не, албатта, мехоҳам. Як сароянда нав баромадааст, бисёр ҳазл месарояд. Фикр мекунам, аллакай пай бурдед: Қадами Қурбон. Шумо ба ҳунари ин сароянда чӣ баҳо медиҳед? Дар боло гуфтам, ки ба нафсонияти ягон кас расидани нестам ва баҳои 5 медиҳам. Мухлиси худро дорад, албатта. Вай хоҳиши вай аст, вай чӣ хел суруд мехоҳад, ҳамон чизро мехонад. Сурудҳои ватанро зебо месароед. Як суруд барои бинандаи азизи мо месароед? Албатта, ҷонам қатӣ мехонам. Аз Хуҷандам то ба Хатлон, давлати ман мулки Сомон, аз Бадахшон то Зарафшон, давлати ман Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ин ҷо фарҷоми барномаи «Чақ-чақ шоу» аст. Азизони ман, барои шумо саломатӣ мехоҳам, бахти оилавӣ мехоҳам ва дар хурсандӣ, дар рӯзҳои хурсандии шумо дар хизмати шумоёнам. Шудан мехоҳам. Зинда бошедон, саломат бошед. Бо умеди дидор, хайр, азизон. Саломат бошед.